Ассалому алейкум апа-хӯарои азиз, тамошобинои канали мо. Имрӯз дар навори мо кекс тайёр мекунем духтаро. Кексои хонагӣ чӣ хеле ки шумо дидесен, ҳамаи маҳсулотора дар намиҷа сода карда шумода нишон додагим апа-хӯаро. Марҳамат кунен, ҳамроҳи мо нами хеле кексои бамазаро омода кунен духтаро. Барои тайёр кардан имрӯз ба мо чӣ дар кор мешавад? Тамошобинои азиз, ҳамаи маҳсулоташа дар рӯи экран хушрӯ карда навишта мебурам ва ман ҳами хеле хушрӯ бо диққат нишон дода гап зада метим, то ки апа хӯарое ки мисол бори аввал тайёр мекунанд ё ин ҳамуд ча тайёр кардагӣ нестанд, марҳамат ҳамроҳи мо тайёр кунанд ва ҳамроҳи наздиконшон чой ҷӯш хӯранд, як пиёла чой ҷӯш хӯранд духтаро. Апа хӯарои азиз, ман нигоҳ мекунам бисёриётон беподписка тамошо мекунед. Ҳамин меҳнатакҳои моро қадр кунед апа хӯаро, подписатсия карданам фаромӯш накунед, барое ки нигоҳ мекунам 80 чанд фоизи тамошобинои ман без подписка тамошо мекунанд. Бисёр мара зиқ мекунанд духтаро. Ҳатман подписатсия кунед дар канали мо, то ки моро гум накунед ва наворҳои ояндаи мо бохабар бошед. Ва лайк, комментария худам дариғ надоред апа хӯаро. Ҳамаи кӯшишу меҳнатҳои мо баҳри шумааст, бо мо бошед. Аз ҳамаи шумо апа хӯаро миннатдорам ки дастгирӣ мекунед ва бо мо ҳастен, ва касоне ки дастгирӣ накарданд, подписатсия накарда тамошо мекунанд, илтимос подписатсия карданро фаромӯш накунед, барое ки ман мебинам шумо мара тамошо мекунед, фақат подписатсия кардагӣ нестед духтаро. Хоб апа хӯарои меҳрубонам, рафтем. Имрӯз барои кекси мо чӣ дар корай? 4 дона тухм дар корай духтаро, 3 қошуқ вай какао дар корай, равған дар корай ним стакан духтаро, 1 стакан шакар, 1 пиёла шир, разрехитель ванилин, 1 коса орд духтаро. Анами қадар маҳсулот қатъи ман бисёр кексои хушрӯи бамаза мепазам. Ҳамроҳи мо бошед, бо диққат тамошо кунед ва шумо ҳам омода кунед духтаро. Маҳсулотошона нишон дода буромадам духтаро, ягон чизи қиинӣ надора. Ҳамаи ҳамин маҳсулото мо худора шукр дар хонамон дорем ҳамамон. Мумкин бисёриё какао истифода набаранд, лекин какао дохтанаш шарт нест. Ман хостам шоколад мекунам, ба ҳамон хотир какао меандозам. Шумо метавонед ки бе какао мехеле кекс тайёр кунед духтаро. Марҳамат, рафтем тамошобинои азиз, бо мо бошед. Апа хӯарои азиз, 4 дона тухма меандозем. 4 дона тухма меандозем духтаро. Миксер қатъи ҳамроҳи шакар хушрӯ карда лат мекунем. 4 дона тухма ҳамроҳи шакар меандозем духтаро ва хушрӯ карда мекобем. то сабз сафед шуда хақ кардан шуд духтаро. миксер қатъи лат мекунем хушрӯ карда. апа хӯарои азиз, якчанд дақиқа мухелли миксер қатъи хушрӯ карда зада гирифтам. ҳам духтаро шакараш об шид ва ҳама михели сабз сафеди пӯш нишид. Тамошобино, анак мо чӣ кор мекунем духтаро? Какаоро мегирем духтаро, да какао разрехитель кади ванилия пӯш мекунем. дар даруни какаомон духтаро разрехитель кади ванилия пӯш мекунем. разрехитель кади ванилина дар даруни какаомон хушрӯ карда аралаш карда мемонем духтаро. анакози мо дар иҷа духтаро шира меандозем. баъди шир тамошобино равғана меандозем. ягон ҷой қиynиш надорад духтаро. баъдан як бор хушрӯ аралаш карда анака духтаро какаоро меандозем, баъд обро меандозем. тамошобино, хеле шумо диден духтаро какаоро андохтам. какао бениҳоят нозук мешавад, метавонед ки миксера гиро накарда аралаш карда гиред. дар ин ҳолат бинед чанг шида ҳамаш мепарад. дар ин ҳолат венчик бисёр хушрӯ ёрдам метиҳад мода духтаро. баъдан ордмона кам меандозем духтаро. нимша андохтам. тамошобино, аралаш мекунам. агар ками кард, боз боқӣ мондашам меандозам. барое ки ман ҷада какаорам истифода бурдастам, да состави какао ранги состави ордай духтаро. ғафсу тунекиша нами какаорам вай метиҳад, хамир монда халал метиҳад. барои ин расчёти какаорам бигиред. бидонед ки мисол ҳамин 3 қошуқ какаотон 3 қошуқ орд мешавад.
аралаш карда мегирем духтаро. Тамошобини азиз, орди мо камӣ мекунад, кам тараки дигаш ҳам меандозем, ҳамаша намедозем духтаро. Боз хушрӯ карда аралаш мекунем. дар ин ҳолат духтаро шумо давомша венчи қати метавонед истифода баред. ина тамошобини азиз, хамири мо омода шид. Нигоҳ кунед чӣ хел хамир мешава. ғавс ҳам намешава духтаро, тунук ҳам намешава, миёна мешава хамираш. диден? Ранги сугушони молоко мешава консистенсияш. дар кондитерский мешокҳо гирифта дар қутичаҳо ҷобаҷо мекунем. мо шумо дамоша нишон медиҳем духтаро. ина павхаро хамирмона дар кондитерский мешок гирифта намихели дохта меброем. метавонем қошиқча қати андозен. ва дар кондитерский мешок қати бениҳоят удобнее духтаро. ман ҷада ваёра бисёр гирифтам формучкора. хамир чанд қайдаки раса. ёра пир намекунем духтаро, барое ки ва вақте ки мепаза ёхчон дам мекунад. барои пир кардани мо ёра шарт нестай. намихели карда ҳамаша пир карда меброем духтаро. ина тамошобини азиз, ҳанаме қадар ваёи мо тайёр шидан. як галаши кексикои мо духтаро ба ҳарорати 180 градус дар муддати 25 дақиқа пухтанӣ мемонем духтаро. баъдан мегирем. ина тамошобини азиз, кексикои мо омода шидан. чӣ хеле ки дидестен. хеле хушрӯ паҷом дода пухтан ҳамаш духтаро. зубочистка қати проверка мекунем. аввал такша мемонем хушрӯ мепаза, баъд болоша духтаро. да апа хӯрои азиз, мани хеле шоколадный топпинг, баъдан духтаро мани хеле клубничный топпинг дорем. мо барои кексомон омода кардагем духтаро. ман мехостам ки начинка қати кунам, лекин начинкадор намехӯрам. ман хеле кондитерский мешок дар ҳамин топпингҳое ки ман шумода нишон додам гирифтам духтаро. ина павхӯрои азиз, топпинг қати украшат када меброем. Я просто смешно. Начинка. Я боюсь, попою. Мама. ина павхӯрои азиз, ҳамроҳи кӯдакон украшат кардестамша кексакомона барои видеош хушрӯштам. тамошобини азиз, чӣ хеле ки дидастед, болои ваёмона украшат када буромадестем духтаро. иқаша шоколадный топпинг қати мекунам духтаро. иқаи дигаша клубничный қати на выбор духтаро. ҳам барои зебогиша, ҳам барои ширинӣ метия мазашда. бевайёрам худаш ширин мешава. касе ки намехоҳ ин чизора просто кекси холия метавона ки истифода барад павхӯро. и ба хоҳиши дили маҳбат барои аму ман худам намихели када украст када буромадам шона духтаро. чӣ хеле ки дидем нимша духтаро ман намихели када шоколадный топпинг қати украст кадам хушрӯ карда. ҳам зебогӣ метия, ҳам маза метия. мондагиша духтаро ман хеле клубничный вай қати клубничный топпинг қати украшат мекунем духтаро. и клубничнийра Сакина нағз мебинад духтаро. ҳама чизи клубникара нағз мебинад, худи клубникара. вайша барои амира ба хости Сакина бону ҳами ҷеморам бисёртар клубничный барои нами Сакина истифода мебарем. там ещё испекается. не духтаро, ҳами қадараш тайёр шид, нами қадара оро дода буромадем. тамошобино ҳозир бо дар духовка пухтестай мондагиёш. беҳад кексҳои бамаза мешаванд духтаро. ина духтаро кексомона хушрӯ карда чиндем.
дар манам хеле вай гирагмон вазочкамон чӣ мегам подставкамон ҳамагӣ 24 дона кекс тайёр шид. Ами қадар маҳсулоти мо 24 дона кекс тайёр шид. Агар хоҳем ки ҳамашам хеле дамаки хушрӯб бияд 22 дона мешавад. Ҳамеша бисёртар меандозед. Хай тамошобини азиз, то наворҳои оянда бо мо бошед. Ҳамаи маҳсулотоша гуфта гузаштам духтаро. Ҳамихе тайёр карда кексҳои бомазара истифода барен. Подписатсия кардана ва лайк мондана фаромӯш накунед. Хай духтаро, то наворҳои оянда. خواهرای عزیز، خواستم که شما یک تشکر شده نشون بدیم. ببینید چه خیلی آمد نچین و اشترانش بسکویت های موردن دخترها به نهایت سوچنی همین قدر ملایمه، همین قدر سوچنی دخترها داده هنی آدم او میشود باور کنید. مرحمت اپا و خواهرها تیار کرده بینید. ассалому алайкум апа хохари азиз, як бор дига ҳама каса хуш омадед ба канали мо духтаро. Тамошобинои азиз, имрӯз дар навори мо манами хеле паплинакҳои ба зеби турецкӣ овардагиём. апа хохари азиз, и паплинои мо чиста моли Турция, размерашон ай размери 48 то 60 нали чи ҳастанд духтаро. марҳамат кунед. ана ин намуди хаки агар ёд дошта бошед, як 3 моҳи боро мефурӯхтем. ёра бо хоҳиши апа хохарои меҳрубонмон боз павтор палучат кардем духтаро. беҳад материали хушрӯай дар танаи одам мулоимай духтаро. беҳад качествоаш хушрӯай сабукаки летниай духтаро. марҳамат кунед. размерашон ай 50 то 60 нали чи ҳастанд. остинакошон ман хеле вай кардагиам духтаро. навори киртара дар ютуб мемонам, дар танам пӯшида коричневиша навор кардагим духтаро. навори пураша мемонам дар давоми ҳамин видеоҳо духтаро. инора размерашон ай 50 то 60 нали чи аста. размерои хакиш нархҳои ё духтаро 2000 рубл доставка бесплатна карда мешавад. касоне ки дар ами Москва, Московский област ҳастен апа хохаро, доставкаи бепул дорем. почта транспортни компания роҳӣ мекунем. касоне ки аз Москва касоне ки аз Москва дур ҳастанд апа хохаро, ва ёда 50% скидка барои почтаошон карда мешавад. яъне ки агар чеки почтатон 500 рубл шавад, 250 рубл шавад, ма оплатит мекунам духтаро. марҳамат кунед. беҳад варианти хубе барои харидорои худам духтаро. манам хеле имконият додам ки апа хохарои мо харид кунанд, борои пурмаҳсулоти мора истифода баранд духтаро. марҳамат. бинед чӣ хел хушрӯй дар танаи одам бе ниҳоят аҷоиб апа хохаро сабукакай. баъд мана ин намуди модели навша қабул кардем. материали иноям турецкиян духтаро. баъд апа хохаро мана ин намуди куртои нав қабул кардем. ёра материалошон доинги паплинои сабукай духтаро. ранги ва ё сабукакай духтаро. чиста турецки материалай. духчон фақат дига хела як фасоношон духтаро. бинед пешакошон тугмадора барои одамои кӯдаки майдадор духтаро. пешакошон тугмадор хеле страза дора. бениҳоят хушрӯай дар танаи одам. качествашам аҷоиботай духтаро. ранги тёмнасиниша қабул кардагим духтаро. беҳад аҷоибай. марҳамат кунед. манам ин ду намуди моделои нава барои размерои калон хурд қабул кардем. размерошон ай 50 сар мешавад, 48 50 то 60 духтаро. марҳамат кунед. нархошон 2000 рубл гуфта гузаштам. касоне ки дар Москва, Московский област ҳастанд, доставкаи бепул мекунам. касоне ки берунаи Москва, Московский област ҳастанд, 50% скидка барои доставкаошон. яъне ки чеки почташон 500 рубл шава, 250 ша ман оплатит мекунам, 1000 шава 500 ша ман оплатит мекунам. манам хеле скидкаи грандиозни имконияти калон фақат дар канали мо метавонед пайдо кунед апа хохаро. бо мо бошед. наворҳои мо давом доранд. зебогии киртора бинед духтаро. беҳад аҷоибай. апа хохарои азиз, ана ин намуди дувойкора қабул кардем. тиканошон хебе леонай пахтагӣ тозаҳанд духтаро. рангошон бениҳоят аҷоибай. светш духтаро. нами свети хадавои пудрашав нали чи дорум. ё дувойкан размерошон ай 48 то 58 нали чи ҳастанд. материалошон пахтагӣ тоза хебеянд духтаро. нархошон 2500 рубл. размерошон ай 48 то 58 нали чи дорум. барои заказ кардан дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед духтаро. касоне ки дар шаҳри Москва ҳастанд ва Московский област ҳастанд, доставкаи бепул карда метиҳем. касоне ки дур аз Москва қарор доранд, барои доставкаошон 50% скидка мекунам. почтаошон 1000 сум шава, 500 сум шава метиҳем, 500 сум шава, 250 сум шава метиҳем. хулас доставкаи почташон
50% скидка мешавад касоне ки дар дигар шаҳрҳо қарор доранд ва касоне ки дар Москва ҳастанд ва Московская област ҳастанд доставкашон бепулай. Почта қати ягон транспорти компания қати бепул карда метием. Марҳамат апаухаро барои заказ кардан дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. Хай духтарои азиз бо мо бошед то наворҳои оянда. Апаухарои азиз наворои мо давом доранд. Чӣ хеле ки шумо дидестед ман ин намуди дувойкаро қабул кардагием духтаро. Тканошон лён тканои лёни летни сабук хебеян пахтагӣ бе ниҳоят хушрӯан турецки качестван духтаро дар танаи одам сабукаки хушрӯ. Чӣ хеле ки гуфтум апаухаро ё дувойкаҳан бе ниҳоят качествошон хушрӯай ревнед тигмадоракай духтаро дарозакай ден дарозай қати изорошонай духтаро беҳад качествашон хушрӯай. Размери ино духтаро ай 48 то 58-тан в наличӣ ҳастан апаухаро. Инора нархошон 2500 рубл апаухаро. Качествошон бениҳоят хушрӯай. Барои касоне ки дар Москва Московская област ҳастанд доставкаи бепул карда метием. Касоне ки шаҳрҳои дурда қарор доранд доставкаи 50% скидкаш қати. Масалан чекои почтатон 500 рубл шавад 150ша ман метием. 1000 рубл шавад доставкотон 500 сумша ман метием духтаро. Марҳамат кунен успед кунен заказакотон оформид кунен. Рақамҳо дар рӯи экран барои заказ кардан духтаро. Хай тамошобинои азиз наворҳои мо давом доранд. Бо мо бошед апаухарои меҳрубон то наворҳои оянда. Нархи ино рангошон духтаро бениҳоят аҷоибай. Фақат дар навор хушрӯ маълум нест барое ки дар торикӣ дар хона навор кардестам лекин айпеши аҷоиботи хушрӯанд духтаро. Осинакошон резин доранд манжет доранд духтаро. Осинакошон бениҳоят хушрӯанд. Материалакошонам сабуки хушрӯанд.